Салом, як хабар. Дар Тоҷикистон дар зарфи як моҳи охир қурби доллари Иёлоти Муттаҳидаи Амрико 1.5% коҳиш ёфтааст. Агар дар як моҳи қабл 1 доллар ба 10.90 дирам иваз карда мешуд, ҳоло бонкҳо бар ивази 1 доллар 10.74 дирам медиҳанд. Мувофиқи ҷавоби расмии Бонки Миллии Тоҷикистон ба Азия Плюс, сабабҳои асосии пастшавии қурби доллари Амрико инҳо мебошанд. Аз ҷумла, тағйирот дар иқтисодиёт ва сиёсати ҷаҳонӣ, тақвияти қурби асъорҳои асосие, ки ба ҷумҳурӣ ворид мешаванд, аз ҷумла қурби рубли русӣ. Инчунин афзоиши имконияти ташкилотҳои молиявӣ барои қонеъ гардонидани талаботи шахсони ҳуқуқӣ ва воқеӣ бо асъорҳои хориҷӣ ва ғайра. Кудак таб дораду тамоми шаб намехобад, пас ба кӯмаки шумо Пардифем Беби мешитобад. Пардифем Беби аз ширкати Вегафарм. Аз дорухонаҳо пурсон шавед. Шакли пурраи ин маводро дар телеграм-канали Азия Плюс мутолиа кунед.